ситораи азимӣ овозхони тоҷик ва роҳбари гурӯҳи садои шарқ таҳти унвони некӣ бимонад ҷовидон маъракаеро дар шабакаи иҷтимоии фейсбук роҳандозӣ кардааст ки ҳадафи он кӯмак ба ниёзмандон будааст. ситора аз ҳаводорони худ даъват кардааст ки ба ин маърака бипайванданд ва ҳар яке 5 нафари дигарро низ бо худ биёранд. шеваи кори гурӯҳи хайрия ин аст ки аъзои он ҳар яке муносиб ба касбу кори худ ба дармондагон ёрӣ мерасонанд. ин ёрӣ ҳам ба шакли тиббӣ ва ҳам дастёрӣ дар кори рӯзгор будааст. масалан фаъолони маърака метавонанд ҳавлии мардуми бедастёрро побил кунанд ва ё ба оилаи ҷавон дар нигоҳубини кӯдаки онҳо ёрӣ расонанд. ситора мегӯяд: ростӣ омади баҳор аст. хостем ки як коре кунем дар ин фасли зебо ки то омади наврӯз бар хонаи бепарасторон ба хонаи пиронсолон як кӯмаки худро дариқ надорему бо мардуми тоҷик дар ҳамин шабакаҳо ҳамкорӣ бисёртар кунем ва ба пиронсолону бепарасторон каме кӯмак расонем беҳтар мешавад. мегӯяд овозхони тоҷик ситораи азимӣ. назарбегим қосимова аз аввалин нафароне буд ки ба маъракаи некӣ бимонад ҷовидон ҳамроҳ шуд. назарбегим табиби занона ҳаст ва ҳоло дар мураххасии модарӣ қарор дорад. ӯ бо даъвати ситора даст ба кор шуд ва ҳамчун табиб ду ҳамсояи кӯҳансолашро ки имкони ба дармонгоҳ рафтан надоранд ба шефӣ гирифт. ман як кас ҳамсоямон ҳаст бечораҳо зану шавҳар ва ё инвалиди маъюби гурӯҳи дуюм мебошанд. оилашон катӣ ва ё бо ҳамин маъюбияшон нигаҳ накарда сар то шом кор мекунанд ин тараф он тараф зада ва ё ба дилам месӯзад. гоҳ ягон чи хеле ки ман хонашин ки ҳастам ягон чи пухтупаскара мебарам, ягон коса авқоти гарм мебарам. ҳозираш ба фақат ва ё да метонам расида чунки кӯдаконам майда хонашин ва хона ки намебурам дигароя намебинам рости гап. гуфт назарбегим қосимова. иштирокчии дигари ин маърака ҳанифамоҳи имомӣ донишгоҳи миллии тоҷикистонро хатм кардааст. ҳанифамоҳ хабари маъракаи кӯмак ба ниёзмандонро аз дӯсташ назарбегим қосимова шунидааст. як ҳамсоязани калонсол дорам ва ҳар субҳ ба ӯ ҳар гуна хӯришҳо омода карда медиҳам. ба ҳамсояи дигарам дар корҳои поккории хонааш ёрӣ мерасонам ва ҳоло кӯшиш дорам ба Пётр Черкасский ки бо вуҷуди 90 сол доштанаш дар донишгоҳи технологӣ ба ҳайси кӯчарӯ кор мекунад кӯмак расонам. ин маърака то ҷашни наврӯз идома мекунад ва ситора азимӣ барои хайрхоҳтарин фаъолони маърака ҷоиза муайян кардааст. ҳоло беш аз 100 нафар ҳам аз дохил ва ҳам аз хориҷи кишвар аз Русия, Туркия ва Қазоқистон ба ин маърака ҳамроҳ шуданд. теъдоди нафароне ки ба кӯмаки ҷисмонӣ, поккорӣ, хариди ғизо ва ҳатто як ҳарфи хуб ниёз доранд дар Тоҷикистон кам нестанд. Суҳроб Аламуродов аз 5 солагӣ фалаҷ аст ва 25 сол боз аробачаи маъюбӣ пойҳои ӯро иваз кардааст. ӯ мегӯяд корҳои зиёде дорад ки бидуни дасту пои солим иҷро намешаванд ва агар касе аз ин гурӯҳ битавонад ба ӯ ёрӣ расонад бисёр хурсанд мешавад. شاید به این کاری که شما داره کاری که من کردم اصول میشه که وقتی که بارون سر میشه من خودم فکر جمع کردن نمیکنم دلسوز بسیار است میان یاردم میکنم کمک میکنم جمع کردن تا بارون گفتم дар Тоҷикистон маъракаву барномаҳои кӯмакрасонӣ зиёд аст, вале онҳо аксаран ба хотири маризони маҳкум ба марг анҷом мешаванд. маъракаи некӣ бимонад ҷовидон дар шакле ки анҷом мешавад падидаи тоза аст. шаҳноз Комилзода хабарнигори тоҷик ки ин гуна маъракаҳоро худаш созмон додааст мегӯяд ин гуна маъракаҳо ҷиддӣ нестанд, зеро барои кӯмак ба мардум тавонҳои бештар ба кор аст. мо мардуми тоҷик худ он самимияту меҳрубоние дорем. масалан барои мо акция лозим нест ки як нафар аз дасташ гирем аз роҳ гузаронем ё ки ба як кас кӯмак кунем то рӯи ҳавлияшро тоза кунад. мо бе ин ҳам ин корҳоро мекунем. беҳтар буд ки як корҳои ҷиддитареро анҷом медод. аммо Фирӯза Сатторӣ, сармуҳаррири ҳафтаномаи оила ки бо мушкили оилаҳои тоҷик ошноӣ дорад, мегӯяд дар баъзе мавридҳо ҳатто як маслиҳати муфид низ метавонад ба инсонҳо кӯмак расонад ва мушкили онҳоро ҳал кунад.